шабакаи Темур Медиа тақдим мекунад. дар ноҳияи шаҳри Тус баъди 2 ҳафтаи даст ба худкушӣ задани як раиси ҷамоат имрӯз ҷасади як мутахассиси кумитаи идораи замини ин ноҳияро овехта пайдо карданд. Як манбаъ аз ин ноҳия ба аҷонсияи иттилооти Азия Плюс гуфтааст, ки ҷасади Фирӯз Ҳурматов, мутахассиси идораи замини ноҳияро имрӯз баъд аз зуҳр дар хонаи иҷорааш дар маркази ноҳия пайдо карданд. Дар ҳоли ҳозир сабабу далелҳои ин ҳодиса маълум нест. Мақомоти қудратии шаҳри Тус то кунун дар ин бора изҳори назар накардаанд. манбаи аҷонсияи иттилооти Азия Плюс аз Ҳурматов мутахассиси ҷавон ном бурд, вале гуфт, ки бо ӯ ошно набудааст ва дар бораи ӯ чизи бисёре намедонад. Пайдо шудани ҷасади ин мутахассиси ҷавон дар ҳолест, ки 11 феврал дар ин ноҳия раиси ҷамоати ба номи Ҷура Назаров Хушқадам Нодиров даст ба худкушӣ зада буд. Ҷабборов Ғаффор, раиси ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлон, дар нишасти хабарияш рӯзи 15 феврал сабаби даст ба худкушӣ задани ин раиси ҷамоатро мушкилоти хонаводагӣ номида буд. ҷасади ин раиси ҷамоатро субҳи 11 феврал овехта пайдо карда буданд. вобаста ба худкушии Хушқадам Нодиров, раиси ҷамоати Ҷура Назаров, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ сангиш гузаронидаанд. ин суханони раиси ноҳия дар ҳоле буд, ки бар асоси баъзе маълумотҳои таъйидшуда гуфта мешуд, марҳум 3 рӯз қабл аз маргаш аз яке аз филиалҳои бонкҳо дар ноҳияи шаҳри Тус 30 000 сомонӣ қарз гирифта буд. аммо раиси ноҳия гуфт, инҳо овоза ҳастанд ва асос надоранд. раис гуфт, ки ӯ дар кораш мушкиле надошт. даст ба худкушӣ задани раиси ҷамоат дар ҳоле буд, ки як манбаъ ба аҷонсияи иттилооти Азия Плюс гуфта буд, ки як рӯз пеш аз ҳодиса бо роҳбарии худи ин раиси ҷамоат дар масъалаи даст ба худкушӣ задан, пешгириҳо аз ҷинояткорӣ ва гаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистию террористӣ ҳамоише бо ҳузури ӯ гузаронида шуд ва худи Хушқадам Нодиров низ дар ин ҳамоиш суханронӣ карда буд. ёдовар мешавем, ки шаби 11 феврали соли 2022 ҷасади раиси ҷамоати Хушқадам Нодиров дар манзили зисташ овехта пайдо шуда буд. Ки медонад